салом алейкум, ширкати Олча такси, аро шуморо гӯш мекунам. ва алейкум салом. Барои ман як такси равон кунед. Равон мекунам. Суроға Рудаки 65 каср 1. Саломат бошем барори кор. Чанд қаб аст? 4-5 дақиқа. Hayk peşe! Дер карт. Ну der с ним будет пробка я би. Алло, салом алейкум. Як такси, салом алейкум, шуморо гӯш мекунам. Барои ман як мошин равон кунед. Суроға Рудаки 65 каср 1. Агар мумкин бошад зудтар. Ман бениҳоят шуд дорам. Ташаккур. Ака, такси лозим нест? мо пиёдаем. Пиёдагарди хизмат нишон дода бигӯ. Хай бигар пиёдаем. Хайрият, мана мешуда ку. Суроға. О? Инҷа бобдаш. Интизор шаед. Муштари азиз. Як данда мераст. Хай. Лабай. Расиде. Ани. Шуд зуд. Ташаккур, ҳозир меоям. Лабай. Шумо такси кутаб де. Ма даъват кардам. Чӣ буд? Ака ма омадам ина. Ана мошин омад, ман ба ин мошин меравам. Фармоиш додам де. Ма фармоиш додам, вале шумо дер кардем. Шумо дер кардем. Ака хай ҳами шумо як худтон танҳо чанд ширката занг мезанем ки як ҳаса занг хоҳам зане. қадар занг бизанам. Клиент гуфти амрӯз усо всегда прав. Чанд каса хоҳам занг задан мегирам. Шине ма дер кардесам. Ака куртобхона пешбуртакӣ накох як мизоҷи хита гирифт. Чи як одамое мераси? Мизоҷи мана ҳастай. Накинени хеле охӣ. То ҳам накам. Мошин дагир, айра.